дар ҳар давру замон таҳкими қувваҳои мусаллаҳ ва омодагии сарбозон ба ҳимояи марзубуми кишвар яке аз рукунҳои муҳими амнияти миллӣ ба ҳисоб меравад. Дар шароити муосири ҷаҳонӣ ки таҳдидҳои амниятӣ ва геополитикӣ рӯ ба афзоишанд, масъалаи тарбияи ҳарбӣ ва ватандӯстии сарбозон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аҳамияти аввалин дараҷа дорад. Ин тарбия на танҳо омодагии ҷисмонӣ ва низомии сарбозон, балки ташаккули маънавии садоқат ба ватан ва эҳтироми қонунро низ фаро мегирад. баргузории мулоқот баррасии паёмҳои пешвои миллат аз ҷумлаи иқдомҳое мебошанд ки дар таҳкими ҳисси ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандии сарбозон нақши муассир дорад. тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ равандест ки дар он сарбоз на танҳо ба машқҳои ҷисмонӣ ва омӯзиши тактикаи ҷангӣ ҷалб мешавад, балки шахсияти ӯ ҳамчун муҳофизи воқеии ватан ташаккул меёбад. мақсади асосии ин тарбия бедор намудани ҳисси масъулиятшиносӣ, содиқ будан ба савганди ҳарбӣ ва муҳаббат ба ватан аст. сарбозе ки таърихи давлатдорӣ, фарҳанг ва муборизаҳои таърихии халқи худро медонад, хуб дарк мекунад ки рисолати ӯ фақат пушти силоҳ будан нест, балки муҳофизати сулҳ, озодӣ ва истиқлолияти миллӣ мебошад. сарбозе ки ҷисман пурқувват ва равшанфикр аст, қодир аст дар лаҳзаҳои душвор қарорҳои дуруст қабул намуда дар саҳнаи набард худро устувор нигоҳ дорад. имрӯз ҳар сарбозе ки бо рӯҳияи баланди ватанпарастӣ хидмат мекунад, худ як муҳофизи арзишҳои истиқлолият аст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли 34 соли соҳибистиқлолӣ нишон дод ки тавассути низоми тарбиявии устувор метавон артиши воқеан омода, пуриқтидор ва ватандӯст ба вуҷуд оварад. тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ танҳо рисолати сохторҳои низомӣ нест, балки вазифаи умумимиллист. падару мондарон, мактабҳо, расонаҳо, муассисаҳои фарҳангӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд дар якҷоягӣ барои ташаккули ҳисси ватандӯстӣ ва эҳтиром ба сарбозон талош варзанд. сарбозе ки аз муҳити хонавода бо эҳсоси муҳаббат ба ватан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадааст, бояд дар артиш ҳамчун муҳофизи воқеӣ ташаккул ёбад. ин кор танҳо бо роҳи ҳамоҳангии тарбияи ҷисмонӣ, равонӣ ва маънавӣ имконпазир аст. тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ ин на танҳо иҷрои фармон, балки амри дил ва масъулияти муқаддас дар назди миллату ватан мебошад. альбинаи абдусаттор, намузали эргаш, барои барномаи иттилоотӣ ахбор.